Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷи ҳама каса бардро чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настаренотон созай ана ки гӯш кунен ки дар ин видео чӣ ҳастай бардру дар ин видео як замини арзонай 8 сотиқ заминай нархиш 20,000 сомон як мошини зилай бардру мошини калон дар ман роӣ карданага ози дар ҳамин видео гапш мезанам ва хонаҳои заминӣ бардро ай 65,000 ана боло сар мешава ҳамин 65,000 сомон хонаи заминӣ сар мешавада хулоса ва як квартираи арзони дига ҳастай доми фасондай бардро нархиш 165,000 сомон оли видеора не ки тамошо кунен зури бад омадагида аз киҷо хона замин квартира дар кораи дар комментара бинависем бардро ман арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хонаҳай мошинай мисол ягон гов молай магазинай чизе ки барои фурӯш дорен тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен мо барои харидоро я рекламай созиш мекунем амият доналай ки бепула бижхен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен рафтем ака دوستانی عزیز انا که نوارا سر کردیم با دقت خش رو که گوش کنین انا که بردرو یکم زمین ارزان گاب میزنیم بعد خانه های و انا کوارتیرو دا میگذاریم دوستانی عزیز زمینه دستین قرار دارد در ناحیه دنقره صاحب زمینه که سروشن زمینی فروشی دارم در ناحیه دنقره دهه شهربوردا 8 سوتیق زمینای سروشنی فروخته می شود کسی خریداری خوب باشه با معامله هم میکنیم مقصد ارزان هم میکدای انا چه خیلی گفتم بردرو 8 سوتیق زمین نرخش 20,000 سومون کسی خریداری انیق باشین ارزان میکنه номрои телефонуш аст занг бизанед маълумоти бештара бигирем нархи зур айне ки бардрои азизам мегзарем ба дуюм эълони имрӯза бисёр нависабдем ки шаҳри ваҳдат ягон хонаи заминӣ арзон биё бардрои ина хонаи заминӣ нархшам хуб айне ки хай занг мезанен ки нарша мепарсен оли нарша гуфтагӣ нестай хушрӯ гӯш кунен хонаи фиши бардро қарор дорад дар шаҳри ваҳдат тарафи дарвозаи ромидда 6 сотиқ заминда се дар хона қати веранҷ кардагӣ ремонтчи миёнае мега овсвет ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам падвали баландам доштай нақш бардро ва хоҳарои азиз бо маслиҳатай яъне ки договорной агар мошини созам боша битан болои сумам битан мешидай бардро ина беҳтарин вариант хайнаш ба маслиҳатай мисол занг мезанен мепурсен агар ягон мошин дошта бошен мисол мошинам битен болои сумам битен ҳамин хонаи фасона бихарен бирен хонара бинем бародарҷонон дӯстони азизам мегзарем ба сеюм эълони имрӯза бардро ҳамин ҳаво камтар хокбориш буд овозо камтар гирифтагиай бахшиш мепурсам ай ҳамаи шумо دوستان عزیز سون باشه همی خانه را می‌خریدم نکی خانه افشی بردرو قرار دارد در ناحیه واسه ساوخوز میرالی محمدعلی دهه ارال 15 سотиқ زمین دا 4 در خانه قطی کلدار подвалش کردگی ремонтش коробкай сум боша бардро мегири я ремонт мекунӣ ва медрои зиндагӣ кардан мегирида ҷои зурдай об светш ҳастай ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам ҳоҷатхона ва дарахтҳои мевадиҳандаам дора фундаментҳои ошхона баня аловхонаш рехтагиай нақш бардро ва хоҳарои азиз 125,000 сомон мега арзон мешава бардро ана алишам мешидай хона дар шаҳри душанбеам боша алиш мекадай номрои телефонуш ҳаст занг бизанед харидоро دوستانی عزیز الان دوام میتیم اگر امکانیت باشه یا دونه لایکی را بجقین در کامنتر بنویسین که بهترین ویدیو یا از کجا خانه در کره در کامنتر بنویسین دوستانی عزیز خانه دستین قرار دارد در شهر وحدت دهه استقلال دا 6 сотиқ заминда дар хона қати веранҷ кардагӣ ремонташ коробка овсвет ҳастай мега ҳуҷҷат 100% санг қим шебен овардагиян қарибиш да бардро мактаб баниса магазин масҷидам ҳастай нархиш 90,000 сомон 90,000 сомон бардро касе харидори аниқ бошен арзон мекуна номрои телефонуш аст номрои расияш ҳам ҳастай бардро имо WhatsApp дора занг бизанен маълумоти бештара бигирен ва дӯстони азиз мегзарем ба панҷум эълони имрӯза чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам як мошини зили фурӯшӣ ҳастай бардро ина ҳам мошине ки ана зили фурӯшӣ соли баромадаш 1989 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад мотори хичай коробка механик мошин бардро дар ноҳияи 5 будай ҳолаташ хубай пусидагӣ надора рамаш мисол кафидагӣ надоштай краскаш мисол як сол
пеш кардагӣ будиян краскаша балонош 5таш 80%, якташ 60%. Мошина хадоя чӣ хеле ки дастурат мебинен краскаш ҳамин хелай. Документош бучидагия бардро нархиш 38500 сомон мега. Ягон чи арзон мешава бардро чӣ хеле гуфтам дар ноҳияи Панҷай. номери телефонаш ҳаст, занг бизанен харидоро. дӯстони азиз, хонаи дестен қарор дорад дар шаҳри Бохтар наздики Чапаевда айраи калони Қирған Калхозобод 3 километр дарунтар 4,5 сотих заминда 3 дархона калдор баня фундаментош рехтагӣ ову светаш ана ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% гирди хонара ду тарафш маҳкам қарибишта мактаб садик балнисаам ҳастай. нархш бардро ва хоҳарои азиз 65000 сомон мега бо савдо ҳам мешава. дӯстони азиз, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастай, номерои Россия ҳам ҳастай. имо WhatsApp дора, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. ана шаҳри Бохтар қариби Чапаевда 65000 сомон. харидоро занг бизанен. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. тамошо кардесен охи квартирои арзон дагзаштем, бо диққат гӯш кунен ака. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешнаш Регар, яххонага дар 8 этаж қарор дорад, 45 квадратни метр дар дим микрорайонаш сентри Регар дай мега. дом бардро новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки дом ана тайёрай метонен ки таъмир карда зиндагӣ кунен. мақсад метонен ки квартираро мисол ремонт кунен, будрои зиндагӣ кунен. пеш да мактаб бидай, пушти ресторани суруш да. нархиш 165000 сомон, арзон алиш мекадай. харидорои аниқ занг бизанед. хоб бардаҷоно, мегзарем ба 8 эълони имрӯза бо квартираи арзони дига. бардрои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷан, яххонага дар 9 этаж қарор дорад, 35 квадратни метр дар 12 микрорайони шаҳри Хуҷан будае бардро. номои пешинаи хона ремонт кардагӣ. соҳиби квартира мега ки квартира қариби раҳи Калонда ремонташ тозаҳай, лифт кор мекуна. нархш бардро ва хоҳарои азиз 180000 сомон. касе харидори аниқ бошен, арзон мекадай. номерои телефонаш ҳастай, номерои Тоҷикистон бардро, касе харидори аниқ бошен, занг бизанен. квартираҳои арзон монде самоне ки оли яхел бардоро менависанд ки ай ҷои мо нестай квартираи арзон. дӯстони азиз, кам бихандем охи дар видео. ин видеода нахандем чӣ хеле ки. бардрои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кони Бодом, яххонага дар 4 этаж қарор дорад, 57 квадратни метр, кӯчаи Айнӣ. дом бардро новостройка будай, хонара нав ремонт кардагиян. соҳиби квартира бардро бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки дар 4 ошиёна қарор дорад, 57 квадратни метрай. яххонага чӣ хеле гуфтам бардро дар шаҳри Кони Бодом, нархиш 170000 сомон мега. арзон алиш мекадай. харидоро занг бизанед. бардрои азиз, мегзарем ба 10 эълони имрӯза. имконият боша лайкора биҷихене, касе меҳмонен подписатсия кунен. бардрои азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яххонага дар 5 этаж қарор дорад, 49 квадратни метрай. дом бардро новостройка, хона ремонт кардагӣ. соҳиби квартира мега ки хона ана дар стансия гардиши мебел да нависагӣ бардро, 49 квадрат плюс 5 квадрат дига балкон дора. ай тарафи раҳай бардро 5 этажда свет овуш, мисол канализатсия ҳамаш ҳастай, ҳамаш кор мекуна. ремонташ миёнаи срочни фурӯхта мешавад. илтимос беҳуда занг назанен гуфтагиай. нархиш 188000 сомон, арзон мекадай. харидори аниқ занг бизанем бардаҷоно. бардрои азизами, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷан, яххонага дар 4 этаж қарор дорад, 23 квадратни метр дар 31 микрорайонаш будай. дом бардро пешинаи хона ремонт кардагӣ. соҳиби квартира бардро бисёр маълумот додагӣ нест, фақат аму гуфтам ки замин яххонага нависагӣ дар 4 этаж, 23 квадрат, 31 микрорайон, кирпишни дом будай бардро. нархиш 190000 сомон.
дар шаҳри Хуҷанда як хонага 190 000 сомон. Касе харидори аниқ бошен, арзон мекунам гуфтагие. номери телефонаш аст, номери Тоҷикистон бардро занг бизанед. ва дӯстони азиз, ана овозо камтар гирифтагӣ бидане ки ҳам видеоро тамом кардеме. Худора шикр мегем. дӯстони азиз, дар ин видео хай заминҳои арзонам будан, квартираҳои арзонам будан, хонаҳои заминӣ арзонам будан. Аз киҷое ки мисол ман дар роҳи кардан арзонтар ман барои шуморо реклама кардам. аз киҷое ки бардро намондам, дар комментария бинависед ман дар арзонтар роҳи кардан, ман дар канал арзоноша барои шуморо реклама мекунам. ва дӯстони азиз, ана касе ки дар канали мо меҳмонен, подписатсия кардагӣ нестен, форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунем, бардори ин поёнда кнопкаи подписатсия унамура биҷиқен, зангулара дар болохиш монен, тамом. вақти мо видеои нава дар канал мондем, сразу шумо бо хабар шида дар канал мисол видеои нави мара якмин шида тамошо мекунед. Да, хулосаи гап. дӯстони азиз, касе ки то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависен. ин рақами 5 бисёрат медонена. касе намедона бардро рақами 5 чияй. ина мисол мактаб мерай баҳои 2 бигирӣ чӣ хезиқ мешаи охи? баҳои 5 бигирӣ мисол хирсан мешай ку? бароям бардро дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ када тамошо кардем. хай бардро то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар киҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай бардро.